дар Ингушетия оромӣ нест. Халқ аз он норозист, ки чанде пеш як имоми маъруф Муҳаммад Тамасханов аз ҷониби кормандони амниятӣ сахт боздошт шуд. Мардум мегӯяд, ки чаро роҳбарони маҳаллӣ ба ин ҳодисаи ноҳақ ва зӯроварӣ ягон чиз намегӯянд. Ҳамзамон дар интернет наворҳое паҳн мешаванд, ки на танҳо Тамасхановро, балки дигар имомҳоро низ бадном мекунанд. Ин имомон барои оромӣ ва пешгирии афкори нодуруст заҳмат мекашанд, вале ҳоло худи онҳоро гунаҳгор мекунанд. дар яке аз масҷидҳои калон мусалмонон бо имомон ва шахсони мазҳабиву ҷамъиятӣ якҷо ҷамъ шуда норозигии худро баён карданд. онҳо гуфтанд, ки кормандони амният имоми муҳтарамро бо беҳурматӣ боздошт карданд. кормандони амният ба хонаи ӯ даромада ӯро ба замин заданд, дастҳояшро бастанд ва ба шаҳри Магас бурданд. онҷо ӯро маҷбур карданд, ки эътироф кунад, ки гӯё бо як шахси ифротгаро мулоқот карда бошад. аммо имом гуфт, ки ӯ чунин шахсро надидааст, намешиносад ва ҳеҷ коре бо ӯ надоштааст. муҳаммад Тамасханов дар назди мо савганд хӯрда гуфт, ки рост мегӯяд ва мо ба ӯ бовар дорем. дар муроҷиат гуфта мешавад, ки кормандони амният наворҳое паҳн мекунанд, ки гӯё Тамасханов бо одамони ҷинояткор робита дорад. мардум мегӯянд, ки ин корҳоро мақомоти амниятӣ танҳо барои сафед кардани худ ва бадном кардани имомон мекунанд. мо аз он ҳайрон ҳастем, ки вазифаи давлат ҳифзи мардум аст, на тарсондани онҳо. агар чунин муносибат давом ёбад, мардум дигар ба ҳукумат бовар намекунад ва хашмгин мешавад. ин гуна амалҳо метавонад байни миллатҳо ва мазҳабҳо ҷанҷол барангезад. ба ҳамин хотир аз роҳбарони кишвар хоҳиш мекунем, ки зуд чора бинанд ва мардумро аз зулм наҷот диҳанд. онҳо мепурсанд, чаро роҳбарони ҷумҳурӣ чизе намегӯянд, ё шояд мисли ду роҳбари пешина, ки зери фишори мардум аз кор барканор шудан ҳамин ҳолатро интизоранд. таърих нишон додааст, ки дар 25 соли охир мардуми Ингуш ҳар бор, ки ба мушкилот дучор шуданд, пирӯз баромаданд. сабабаш имони қавии онҳо ва пайравӣ аз роҳи паёнбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам буд. аммо касоне, ки роҳро гум карда буданд, мардум онҳоро ба партови таърих супурданд.